Ҳамада салом алейкум, бардор хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов, яъне ки Паланг. Ва имрӯз гап мезанем дар бораи як мушкили хеле ҳам ҷиддӣ ки дар мо муроҷиат кардан. Шумо тамошо мекунен видеора, яъне ки гӯш мекунен записа ки ин одам чӣ мушкилӣ дорад, чӣ мушкилӣ ба сари одам омадагия ва мувофиқи ҳамин кор видео риад мерава, видеора тамошо мекунен. Ҳиҷома, фита бочка, массаж. Яъне ки ман дар шумо тавсия метавонам шифоҳиҷомаро ки дар якҷоягӣ бо ширкати шифофармое ки дороҳои гиёҳӣ доранд, дар инҷа на танҳо мардо рафта метавонанд, алоҳида занҳо ҳам албатта ки метавонанд рафта аз ин хизматрасониҳо истифода баранд. Чизое ки ҳоло гуфтам бепул фаромӯш накунед. Дар вақти рафтан номи канали Сем Шарипова хотир расон кунед. Не, в натуре класс. Заебись. Лекин пеш аз ин кор ма як чанд сухан гуфтанем. Бародаро вақте ки ҳамин мушкилӣ бо рамзияву лангуливу суми коляву дигар шид, вақте ки одамон нападат кардан, бояд хичона ҳифз кунанд, ягон хичона ҳифз карда натонистанд, аз ин тараф хабидан, аз ин тараф хабидан, аз дигар тарафаш охиронда нажалас давид кардан. Нажалас чӣ гуна ки мардума ҳамин хел направид кардасиян ки гӯё ки мардума мурдаш дар Россия мемонда, ягон ниёзманд, ягон кори дигар, ягон проблемаи дигар мешида, гули фақат ҳал мекарда, ё ин ки Бобоҷон 99 ё ин ки дигараш. Дар Тоҷикистон дигар блогер нест, яъне ки шарте ки бояд именно лангули ҳал куна. Одаме ки мошенника, кадом дизда дар банк кор мегиранд, кадом дизда иҷозат метаҳанд ки финансови короқати кор бикунад. Ба як лангули дурӯғгӯ, ба як лангули тӯҳматгару мошенник намонда. Дигар блогерҳо ҳаста ин корро мекунанд. Албатта бале, бисёр одамон намефаҳманд, мехезанд, мегӯянд ки лангули корро кард, хай ҳамин суми муҳоҷира бихӯрам, суми мардума бихӯрам, корша мекунад. Бародаро, шумо камтар хеле курзеҳн нашен, ё ки муқоиса мекунанд. Ма видеои хайриявӣ дорам, ма просто миннат карда намехоҳам, просто будурои канали мара бинен. Лекин шумо фарқият байни блогера ва байни дизд, байни мурдахӯр ва байни хайриявиро фаҳмед. Каналҳои хайриявӣ, ҳоло ма дар ин ҳамин видео шуморо нишон медиҳам ки хайрияро именно чӣ гуна мекунанд. Мо ҳоло қатъи шумо системаро мешканем. Шумо тамошо кунед. Канали ма блогерам. Ма махсус контенти хидмат дорам. Яташ буромад мега ту блогер, ту агар чӣ бошӣ, ту бро инаи гапа бигӯ. Ту чӣ бошӣ, бро инаи кора кар. Ту чӣ ба фалон кор накард, ту чӣ ба ин кор накардӣ. Ё ин ки дар вақти колия шумо чӣ ба видео накардем барои колия ё одамо кардан. Ҳар кас соҳаи хича дорад, аст ки ё дар дуруни ҳамон одаманд, пеши ҳамон одам рафтан, дар ҳамин соҳаи мурдахӯрӣ ки ҳастанд, ҳамиё гирифтан ин кора кардан. Лекин болои ҳамидам ҳолатҳое шава ки ман нехел вунуждин шава одамо бубуроянд, бинависанд. Мада марад кардагӣ нестам дар история блогерӣ ма будуроем бинен. Марад кардагӣ нестам ягон вақт кори хайрияра. Ва ма як намуд почерк дорам. Ҳозир мебинен чӣ гуна дар масъалаи хайрия. Яъне ки бародаро, аз ҳамин рӯз вақти одамо тамоман хеле паник кашидагие ки дига лангули гум шава қати 99 дигараш, дига ягон кас кӯмак намекунад. Бародаро, дига блогерҳо ҳаста якумаш, дуюмаш. Гарчанде ки контенти хайрия контенти ма набоша, ма одам мегирам ки кӯмак кунад дар ҳамин кор ма успед карда бутонам. Дар як рӯз анде ду видеои мепартоем, рӯзаш саҳараш видеои хайрия, бегаҳаш контенти хидм. Ягон кас дар ягон ҷо намемона ва беғарз ама дигар блогерҳо ҳастанд. Шумо чӣ куҷо рафтестем ба фитнаи ӯ далши ҳамин хел гапа бовар карда. Ва бародаро, ма хеле ки шумо медонед дар ягон видеои хайрия вақте ки мекардам, ма дар видеои хайриявӣ максимална не толка хайриявӣ, дар видеое ки мақсад ягон мурдаву ягон ҷангу ягон видеое ки набояд реклама бонӣ, ма намемондам ша. Дар ин видео рекламаҳои шахсие ки ма договор дорам ки бояд дар ҳар як видеом бимонам, чунин реклама намешавад. Шумо аз видеои пешина медонед ки ма дар чӣ гуна видеоҳо реклама намемонам. Шумо медонедра дар видеои дигори ма ҳаст, будуроем бинен. Лекин имрӯз дар сари ма як кор омад. Чӣ мешавад ки мо системаро дар ҳамин ҷа бишканем, ин ҳаромхӯро дар видеои хайрия ҳам картара монда, бо айсари ӯ ҳам сумам кор мекунанд. Чӣ хеле ки шумо де мурдаро хе бурдестае ки ягон фоида дар ӯ мурда намеёяд, мурда аллакай рафта 18 та реклама мезанад. Системаро мо чӣ хеле мешканем. Видеои хайрия ҳам ки агар ягон кас муроҷиат ки кардак, мо дар ҳамун рекламаҳои будагира мемонему, аз ҳамун суми реклама ҳам хайр мекунем дар ҳамун одам, яъне ки беғарз оне ки шумо хайр мекунем, бо аз суми ҳам реклама ҳам хайр мекунем. Ва ина, яъне ки ма ҳоло дар ин реклама дар ҳамин мемонам, аз ҳамин суми реклама дар ин одам хайр мекунем. Лекин чунин кора давом метем ё ин ки наметем, шумо апрос мегзаронам дар телеграм канал. Дар телеграм канал будуроем бинависен ҳо ё ин ки не. Мақсад ҳамин хел кор кунем ё ин ки накунем. Кор кунем накунем чиро ман дар назар дорам. Видеои хайрия не. Видеои хайрияро ки муроҷиат кардан ман мемонам. Онира вопрос ки дар видеои хайрия реклама монда, аз ҳасуми ҳамин реклама одами ниёзманда кӯмак кунем бо ҳамин идея чӣ гуна ҳо ё не. яъне ки ма пешаи худам намекунам, ма қатъи аудиториро кор мекунам, ҳама вақт ма шуморо гӯш мекунам. Мебинем фоизои розӣ бидантона, хоб мемонем, аз ҳамон суми рекламаам хайр мекунем. Чӣ ба ки не. Хабари хеле ҳам хуб барои тамоми он касоне ки нияти ҳаҷи умра доранд. Мо барои шумо беҳтарин
ва арзонтарин пешниҳод дорем. барномаи 10 рӯза $1150, барномаи 14 рӯза $1200 ва барномаи 20 рӯза $1300. кадом шахсҳо метавонанд ки бо ёрии ин ширкат ба хонаи худо сафар кунанд? тамоми шахсҳое ки дар тоҷикистон, русия ё ин ки узбекистон қарор доранд. ширкати ҳаҷ центр ва аз ҳама муҳим шуморо то охири барнома роҳбаладони тоҷик забон ҳамроҳӣ мекунанд. маълумоти бештарро метавонед аз рақамҳои дар экран буда занг зада бифаҳмед иншааллоҳ. ягон ҷои бадиш нестай ку. но иша мегумтон қимора намемонома дар чунин видео. ҳаром кардӣ? ҷавобша худат мегӯӣ. ҳалол кардӣ? савобша мегирӣ. но ҳеҷ вақт ҳардша қуш накунен. ҳарома хати ҳалол. ма видеои динӣ да, видеои исломӣ да чӣ хеле ки мазоқ мекунанд ки дар бораи ҷин ма видеои исломӣ раво дар назар доранд. дар бораи масҷиди паёнбар ма кардаги ма реклама мондагӣ нест. дар бораи масҷиди паёнбармон, гунбади паёнбар, таърихи сохтмони худи масҷид, афзалиятҳои масҷид, рауд, минбари паёнбармон, дар кадом ҳолат дуо савобаш 1000 баробар зиёд мешавад. мукофоти чандкарата, яъне ки савоби чандкарата барои амалҳое ки дар масҷиди паёнбар анҷом дода мешавад. ва якчанд фактҳо, далелҳо. ва дӯсто, бо иҷозати шумо мехоҳам ки барномаро бо суханони шоир Сафарбек оғоз кунем. ба ишқи дӯсту меҳри дӯстдораш Сафарбек сидқ бошад, арш боз аст. бале бародаро, баъзе одамо мумкин агар фикр кунанд ки дар бораи ягон ишқу ошиқӣ ба чизи дунявӣ ба ҳисоб мерава. не ки не бародаро, ман мехоҳам ки ира таҳлилшам бугум агар боша одамое ки мабодо нафаҳмида бошанд. яъне ки мазмуни ин шеър ҳамияе ки агар ки одам сидқанд Аллоҳа дӯст бидора ва меҳри Расулуллоҳ дар дили ӯ сидқанд бошад, барои ӯ дари арши Парвардигор боз мешавад. не ки мутаассифона на ҳама одамо дар ин вақт сидқананд. оғоз мекунем барномаро. дар ранги дигар видео реклама надора, албатта ки мо дар ин видео реклама намемонем. бе реклама. давай биёин яй рекорд мезанем бародаро, лайкҳоро баробари просмотрҳо мекунем. ма фикр мекунам ки лайк агар монданӣ бошен, имена ҳамин мавзӯи ҳастае ки бояд ки дареғаш надорӣ. дар муқоиса ба шумо ман ҳарома хади ҳавол хуш намекунам. яъне ки бародаро тамошо мекунем, гӯш мекунем ва мебинем ки чӣ гапае. апаҷон, сози хуби, саломатӣ хубай? шукр ама. ай канали акай Муҳаммад Шарипов занг задесем, эсем Шарипов. И ака рости гап корош бисёртаракай, ба ҳамин хотир мора ҳамин кор да вобаста кадагай. рости гап ман нахондум ки чӣ масъалае. ҳозир ман запис кардесам овозои шуморо. шумо ҳозир пурра гап занен, ному фамилиятона, соли таваллуд, чӣ мушкилӣ шид, ҳамаша подробный гап занен ки мо запис мекунем, мардумда нишон медиҳем да. ин ёзманда бародаро аз номи ин одам дар инстаграм ма як бародари дигар муроҷиат кардак ва номроша ӯ додак дар инстаграм. худшони занак баромадаги нест, аз номи занак дига одам баромад ва ман гуфтам номрои худша будае ки мо то ки қатъи худаш алоқа кунем. ва одаме ки мебинен ин намояндаи май зангаш задаги. ва бародаро, ман вақте ки ниёзмандора видео карданда, ма тамоми даниёра мепурсам, даниёи шахсиро мегирам, сурати паспорт ҳамаро мегирам. ино барои ман дар тамоми публика ма апубликават намекунам. сурати одами ниёзмандам агар гирам, апубликават намекунам. барои хидмат, барои мабодо, ман мегумтон барои чӣ. ва чунин правила дорам ки ҳар як шахсе ки ниёзманде ки да ман муроҷиат мекунад, ниёзмандама танҳо картаи худша мемонам. картаи худи ниёзманда. картаи худма не, картаи бачахонша не, картаи ҳамсояша не. худи ниёзманда. ҳатто агар ниёзманд маъюб боша, дар чигаст боша, ҳуҷ карда бояд баранша банк, карта бигира сум ҷамъ шид, ба ҳуҷ карда баранша банк, сума бигира. чунин правила ма дорам. агар ки ба чунин правила розӣ бошен, да ман муроҷиат кунед. яъне ки бародаро, ин модаре ки гап задестай, хонашуро худшон дар Россия будагиян, хонашуро хабаршон метавонанд ки хонашуро сӯзондаян, дар додагиян. марҳамат бародаро, номрое ки картаву чизое ки дар болои экран шумо мебинен, имена маҳз аз худи ҳами ниёзмандай дар ҳами худшон тааллуқ дорад. чӣ хеле ки ман дар онҷо гуфтам ки ман правила дорам ки одами левира мисол ман намемонам даниёша. аз ҳамин хотир максимална ҳаракат кунен, кӯмак кунен. яъне ки чӣ хеле ки дидестен аз рӯи мушкилӣ иё бармеояд ки ино чӣ бояд бикунанд. яъне ки хона чӣ хеле ки шумо мебинен бародаро, ин кор шидагия дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, маҳаллаи Кӯҳдоман. ин ҳамқадар адрес гуфтагиян ва гуфтагиян ки ҷа ҳамин қадар адрес дора. хоб мо барои адрес
мушкилӣ надорем, лекин мо пурсиданмон барои ҳамеяе ки бояд бидонем ки кор дар куҷо рух додагия, чӣ гап шидагия. Баъд барад ҳамун даниёи картаву душанбестӣ гуфтагия, инҷа ки дар номи худаш гирифтагия, кани ҳамун даниёи картаву фақат я душанбестӣ холӣ гирифтиян. Паспорт шакирая кард. Гуфтам дамини фамилия гуфт хоб, ну хай значит паспорт шакирая кард, хмо проверка кунем фамилия боша тамом. баъд никак вария надоран ихе чун чихе ки гуфтан аввал дар Россия будиян гуфта ки хабар омадагия ку картаи российский надоран, гуфтан намешава яхе одамо бо мепурсан российский. Так, ҳоло бардора ҳамроҳи шумо тамошо мекунем видеоро. Мушкили чӣ буда паҷон? Мушкилиро гап мезаден? Чӣ проблема ши, чӣ хеши? بچه‌جان که نبودیم و خواهد دخترچه و شوهر دادیم و قطعی رفتیم طرف مسکوه دامی بند خیلی می شوه که هم 2 هفته 3 هفته ایستادیم که تلفن کردن که خیلی حادثه تا که خانه را کدام درد داده است دیگه خیلی سیگار کشیدیم خیستم و گشتم مبرد آمده خانه کی را دیگه درد؟ یگان چیز نیفتم اوجه زنگ زدن یک شب ساعتهای 10 شب بود زنگ زدن ویدیو ویزوف که خیلی خانه انتری سوخته است تماشا کردیم خیلی که همه سوخته است مردم جمع شدگی خیلی سیگار گازی کشیدم اوجه گشتم آمدم 2 روز پس آمدم که دیگه همه سوخته است تا چردک پیدک خانه همه چیز چوره که در درون خانه بود چوره عروس سوخته است خیلی خالی آزی رفاجون کرپا شما صورت یا که کامera دارین همو خانه سوختگیتون وابشه اوما داریم بچه جانوا آزی انوار آمده بعد روان میکنی اپاوا آزی در کجا زندگی کسین در کجا خوبین شوا چه روز گذراندیسین خانه هر چجا خانه هم خیش تبار فرمه گردم ایزار همین برام خیلی مجبور دیگه چکا کنم خانکی زمستان بر خیلی جرنگی نمو خانکیش مسکوه واریه خیلی دیگه راست دیگه بود یگان جایی نداره برای شیشتن یا که روز گذرانی خیلی مجبور حضور دیگه مراجعت کردم یگان اونجا دستگیری نشده است خیلی راست دیگه پیام مچی 10,000 سوم جمع کردن دادنم تمام دیگه یگان اونجا دستگیری نشید بعدی دامادونم خیلی مقصد چیز کرد که خیلی کویک بار نوارا پرتویم کبوچی گم میشه یکی دستگیری میکنن گفت فهمو اپاجان آزی اگر ویدیو ویزو گپ زنیم شما راضی هستین؟ خرشو نخواهین هیچ گپ نداره انا صورتو و کامیرایی که ای سوختگی خوناتون دارن ابیزتیل نباشه اگر روین یک کارت دوشنبه‌سیتی بنومی پاسپورتی خودتون بگیرین اپاجان برای که ما اگر بچه و دخترتون هم باشه ما هم خیلی پراویل داریم که نمیتونیم کارت دیگه کس موندن مثال آزی مادر شماین جبردیده شماین ما میخوایم کارتا ایمینا بنوم فامیل خودتون باشه همو را مونیم اپا بله بله بچه جون سلام نصرفم پاگا گرفته میتونین نه کارتا مایلی میگه خب اپا جان نگاه کن ما حوزی دانیو را اکای محمد روان میکنم و ویدیو را تیار میکنم پاگا نصیب باشم از زنگ بزنم رقمای کارتاتونا این همی واتساپ که از ما زنگ زدگیم اپا همی 24 ساعت کار میکنم همی در رقمای کارت را ما در روان که بعد چی را صورتای گفتم که از سوختگی ها همشه ما در پارت اپا چی میکنیم ما ویدیو را تیار میکنیم پاگا دوشنبه‌سیتی که گرفتیم بنوم فامیل خودتون با پاسپورت خودتون نامروش پارتوین ما میمونیم ویدیو دا انشالله مایلی گرم نیست بچه جون رحمت کلا مایل اپا جان سلامت باشی علاقه داریم رحمت مایلی بچه جون گرم نیست رحمت خیلی ما پرسیدم اگر که دیگر کارت российский داشته باشم میمونیم نداشته باشم اگر تنها دوشنبه‌سیتی ما در بالای اکران موندگیم التماس کسی که چگونه که میتونه موافق امکانیتش خیر کنین خیری که پریاما در آدرس میرسه در کیسه دیگرانه تمام مشکلی که عین زمان رخ داده است با سوم کالیا برای چیه سوم در جای در کار رسیدگی نبود فهمو نزنه خونه هم ای خونه یا خونه شو بوده دیگرش هم سبتسی نجیسه خونه مریضی بود مسافر ایران تشکستن پولی معلومه که چی سبته است خوش
اینا برادران دمی خونه همین نپای اصل بیا که همین حدیثه شد که در همینجا یک شب ناگهان سوختار شد. اینا در همینجا همین خونه که میبینی اینا در اینجا همش سوخته است. هم اویله که در اینجا بود خودش هم بود دخترش هم شوهر داده بود سر لباسی که با مو عروس گرفته بود همه در همین خونه بود. اینا در همینجا همه سوخته یگان چیز نمونده همین سر لباس از قالین از یگان چیز من در همینجا حاضره در شرایط هیچ ممکن نیسته که زندگی کردن. اینا نیت بینی خطون خلاصه برای اومان همی چیردک کریش پوگز از سوختگی خیلی نمیجودن نیم کلا کردگن نیم تا اندازه که در همیجا چیکار که اینا بینید. اینا فصل زمستون علاقه برف باریدیس است دیگر یگان چیز امکاناتی ندارد که در همیجا زندگی کنی. اینا بینید پاگز از سوختگی این همی خونه که میبین همه نمیجودن لباس های همون جازای عروس بدن اینا همش سوختن یگان چیز نمونده است حتی نمیجود نه در مونده نه تریزه. خوش این نبینیم فصل زمستونه علاقه در اینجا اینا برف سر شد تا ماه مایه برف هست. اینا این خونه ای که از همه جا چیشتگه اینه در اینجا دیگر یگان جایی که بگه امکانات زندگی کردن باشد نمیشه در این فصل در چی. اینا منه بینیده میره اینجا کریشه بود. اینا کریشه را علاقه گرفتن پاگز سوخت یگان چیز نمونده است.